ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. бо манзури нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо хабарҳои ҷиноӣ ва фаъолияти милитсияи суғд шинос менамоем. албатта дар як барномаи кӯтоҳ мо имкон надорем дар хусуси ҳама ҷиноятҳои ба қайд гирифтаи милитсия маълумот диҳем, аммо ҷиноятҳои таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта ҳатман дар барнома инъикос меёбад. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. ошкор гардидани куштори бераҳмона баъди 2 моҳи ҳодиса дар шаҳри Панҷакент. қаллобӣ бо усули классикӣ. марде ки худро корманди милитсия муаррифӣ намуд, дастгир шуд. фаъолияти натиҷабахши милитсия дар самти мусодираи маводи мухаддир. 10 соли маҳбас барои тарафдорӣ ва сафедкунии ақидаи террористӣ. гузориш аз мурофиаи судӣ. боздошти тақаллубкоре ки аз мақомоти таҳқиқу тафтишот пинҳон мешуд. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба шаҳри пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент аз марги маҷбурии шаҳрванд Абдулло Мусоев, сокини деҳаи Суҷинаи Панҷакент хабар медиҳад. дар куштори ӯ ҳамсар ва як фарзандаш гумонбар дониста мешаванд. дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативии мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент асрори бедарағ ғайб задани сокини 47-солаи деҳаи Суҷинаи шаҳри Панҷакент шаҳрванд Мусоев Абдулло Калоновичро ошкор намуд. номбурда дар шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ҳамчун бедарақшуда дар қайд меистод. тавре милитсия маълумот медиҳад дар пасманзари ғайб задан ҷинояти бераҳмонаи одамкушӣ ҷой дорад. ҷамъоварии маълумот ва пурсиши оперативӣ далелҳои дақиқи кушта шудан ва дар саҳни ҳавлии иstiqomatиаш гӯронида шудани ӯро муайян кард. марги ғайритабиӣ тавассути модари фарзандон Усмонова Хосият Адҳамовна соли таваллудаш 1974 ва писараш Мусоев Суннатулло Абдуллоевич соли таваллудаш 2001 расонида шудааст. من با عقل یاد داداسی گفتم من با چسبیدم مادرم آمدن جنگ نکنید و مراسم کنیم گفتم یک بار جهلشان خستم مادرم چای کت زدم دست مادرم کبود شد بعد من دویده رفته داشتم پدرم منو به زمین چپتا کرد داشت من تگشان آستیک برآمدم پدرم تیله دادم. тавре гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд ҳодисаи ҷиноятӣ дар пайи муноқиша санаи 29 ноябри соли 2019 ба вуқӯъ пайваст. аввал зану шавҳар байни ҳам муноқиша мекунанд ва сониян ба ҷанҷол писари онҳо Суннатулло ҳамроҳ мешавад. латтукӯбу занозанӣ бо оқибати ҷароҳатбардорӣ аз қисмати сар дар натиҷаи афтидан ба иҳотаи оҳании саҳни ҳавлӣ ва буғӣ шудан аз ҷониби писар боиси ба ҳалокат расидани Абдулло Мусоев мешавад. барои бартараф кардани муқобилату монегии ҷабрдида модару писар ҳаракатҳои қасдонаи ба марг мусоидаткунандаро анҷом доданд, ҳарчанд ин гуна маслиҳати пешакӣ надоштанд. سرش با آهن زده خون رفته استاده ترسیدم دیده خیزدگر با ما را نکشد گفته با کبیر پاهاش رو بستم. даҳшатноктарин амали гумонбаршудаҳо Хосият Усмонова ва Суннатулло Мусоев агар куштори падари хонадон бошад, баъди иҷрои ин амал боз ҳаракатҳои бераҳмонаи худро идома дода бо мақсади нест кардани изи ҷиноят дар гӯшаи замини назди ҳавлигӣ чуқурӣ кофта ҷасадро дохили он ҷойгир ва бо истифода аз сӯзишворӣ оташ зада болояш хок мегардонанд. аммо чунин эҳтиёткорӣ ба онҳо кӯмак накард. бо гузашти 2 моҳ аз рӯзи ҳодиса ҷиноят ошкор ва феълан бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ошкор намудани 2 далели нашаҷалобӣ низ натиҷаи амалиётҳои бобарори милитсияи шаҳри Панҷакент аст. дар алоқамандӣ бо ҷиноятҳои мазкур нисбати 6 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ва аз гумонбарон наздик 4 килограмм воситаи нашадор мусодира гардид. маводи мухаддир сарнавишти ҳазорон нафарро доғдор карда бошад ҳам мутаассифона пешгирӣ аз муомилоти он ба пуррагии номумкин боқӣ мондааст. чанде пеш дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент дар минтақаи маъмурӣ 2 ҳолати нашаҷалобиро ошкор ва дар алоқамандӣ бо ҷиноятҳои мазкур нисбати 6 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. дар ҳолати аввал 3 узви оилаи ҳақбердиево ки яке аз онҳо зан мебошад, сокинони деҳаи Авазалии ҷамоати деҳоти Саразм барои ба муомилот баровардани 1 килои 675 грамм воситаи нашадори намуди афюн дастгир шуданд. ҳақбердиево
ориф соли таваллудаш 1974, ҳошим соли таваллудаш 1981 ва саида соли таваллудаш 1968 бародару хоҳарони ҳамхун бо маслиҳати пешакӣ бо Шарванд Ғаффоров Нурбек Абдуҳомидович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи деҳаи шӯрчаи ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан ин тиҷорати сиёҳро ба роҳ монданӣ буданд, ки милитсия қасди онҳоро шикаст. Нурбектан 1 килои 675 грамм маводи мухаддирро аз Нурбек дастрас намуда дар хонаи Апам пинҳон кардам. Апам аз ин амал огоҳӣ дошт. мусодираи 2 килои 120 грамм мухаддароти намуди афюн натиҷаи амалиёти бобарори дуюми милитсияи Панҷакент аст, ки дар ҷинояти мазкур 2 нафар Хонимов Ғолибҷон Алимқулович соли таваллудаш 1994 сокини деҳаи Уртақишлоқ ва Тошпулотов Фурқат Убайдуллоевич соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи деҳаи Камартоши ҷамоати деҳоти Саразм гумонбар дониста мешаванд. Ба иттилои милитсияи Панҷакент гумонбаршуда Фурқат Тошпулотов дар ҷараёни чорабинии оперативӣ аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. Адирқати мана бурда партогуф шурновая роҳи кӯҳӣ қатӣ адирқати якум гуфт ки $100 митиям гуфт састим гуфт بعد 200 میتیم چی 200 $200 тавре аз нишондоди дастгирифтаҳо бармеояд онҳо бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ чунин иқдоми ғайриқонуниро интихоб карданд, ки оқибати ин ҳаракати ҷиноятӣ шикасти орзуҳо ва маҳрум шудан аз озодист. дар доираи амалиёти ҷустуҷӯ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов сокини ҳамин ноҳия қаллоби гузаро Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзодаро дастгир намуданд. ин нафари қаблан бо ҷурми қаллобӣ судшуда такроран чунин кирдор содир намуда аз моҳи октябри соли 2019 то ин ҷониб дар Кофтуков қарор дошт. мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов дар натиҷаи гузаронидани амалиёти ҷустуҷӯ қаллоби гузаро Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи деҳаи Тоҷикоботи ноҳияи Ҷаббор Расуловро, ки барои содир намудани ҷинояти қаллобӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар Кофтукови расмӣ қарор дошт, дастгир намуд. таҷриба нишон медиҳад, ки беҷазо мондани нафари ҷинояткор эҳтимоли ҳар лаҳза содир намудани ҷиноятро ба вуҷуд меорад. бо назардошти чунин омил барои милитсия зарур аст, ки нафарони баъди содир намудани ҷиноят аз мақомоти таҳқиқ тафтишот пинҳоншударо боздошт ва ба ҷавобгарӣ ҷалб созад. сабаби ҳамин дурӣ ҷустан аз ҷавобгарӣ ҷиноятӣ чӣ буд? сабаби дурӣ ҳаракат кардам, ки масалан пулои маблағи гирифтагима масалан ай дигар ҷо масалан доштам масалан мошин яконҷа ҳаракат кардам, ки масалан вастанӣ кунам нонатонистам. бо баҳонаи фоида ба даст овардан аз тиҷорати сердаромад агар яке аз шеваҳои тақаллубкории Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода бошад, худро вонамуд кардани шахси корчалону мушкилкушо найрангҳои дигари боварибахш аст, ки истифода мебурд. Номбурда дар оғози соли 2019 барои қаллобӣ суд шуда, давоми ҳамин сол боз аз тарафи мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов барои анҷом додани мардумфиребӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ӯ аз моҳи октябри соли 2019 бо мақсади дурӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ рӯ ба гурезу пинҳоншавӣ оварда буд. чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ва назорати бардавом ахиран ба нозирони минтақавии милитсия имкон дод, ки ӯро дар манзили истиқоматиаш ғофилгир кунанд. барои пинҳон шудан аз таъқиби ҷиноятӣ Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон камин гирифтааст. бо фарзияи тафтишот эҳтимол аст ӯ боз дигаронро фиреб дода бошад. нафароне аз кирдорҳои Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода зарар дида метавонанд тавассути телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллӣ зист хабар диҳанд. мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон аз содиршавии ҷинояти қаллобӣ бо усули классикӣ хабар медиҳад. дар ҷинояти мазкур Умед Мирзоев сокини ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳияи Фархор гумонбар дониста мешавад, ки худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ аз соҳибкори нуқтаи фурӯши телефонҳои мобилӣ 3 адад телефон тасарруф намудааст. муаррифӣ кардани худ ҳамчун корманди милитсия ва бо ҳамин тарз ба даст овардани боварӣ ҳаракати ҷиноятиест, ки мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон ба Шарванд Мирзоев Умед Қаюмович соли таваллудаш 1984 сокини ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳияи Фархор нисбат медиҳад. қаллобӣ бо усули классикӣ санаи 21 феврал тахминан соати 10:00 дар гузаргоҳи зеризаминии бозори Сомони шаҳри Бӯстон, аниқтараш мағозаи фурӯши телефонҳои мобилӣ .ру содир шудааст. соҳибкор Шавкат Баротов истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҷарбдидаи ин ҷиноят аст.
یک شخص آمد خودش همچون کارگری میلیتسیا начальник уголовный розыск معرفی نمود و گفت تلفن خریدار شد. تلفن گیف مقبول کرد، проверка کرد و گفت حاضر من میبرم اویلم نشان میتم اگر مقبول نشد وعده میتم که با همین حالت تلفن کلیتی ماشینش ماندو من گفت حاضر پرورده نشان میتم میبرم گفت و بعد از همین غیب زد. چند عدد تلفن شما بود؟ 3 عدد. бо боварӣ сухан гуфтанд ва худро корманди милитсия муаррифӣ кардани умед мирзоев агар як ҳаракати эътимодбахш бошад амонат гузоштани овеза ба истилоҳ брелоки ба калиди автомошина монанд сабаб мешавад ки ҷаврида Шавкат Баротов ба пуррагӣ ба ӯ бовар кунад. чунин вазъияти мувофиқро гумонбаршуда истифода бурда 3 адад телефони мобилиро ки арзиши умумии он 3290 сомониро ташкил медиҳад гӯё барои интихоб барои нишон додан ба ҳамсараш ки дохили нақлиёт дар кӯча ӯро интизорӣ мекашида бошад ба яғмо мебарад. магазин дар омадам 3 дона телефон гирифтам ҳам телефоно мақсад маъқул шуд проверка кардам дар сарафан дохтак бародар ма гуфтам ки оз ма амира нишон метим як бародар хати оилам нишон метим миём пуша мерасонам вақти ма дар ин муаррифӣ кардам ки ма корманди уголовности ҳоҷон ғафуров телефон гирифтам бурдам фурӯхтамш дар бозори маркази Садбар шаҳри Душанбе. баъди муроҷиати ҷабрида ба мақомоти милитсия кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон нафари тақаллубкорро дар ҳудуди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон дастгир намуданд. вобаста ба шахсияти Умед Мирзоев гуфтан ҷоиз аст ки гузаштаи доғдоркунанда дошта пештар 2 маротиба суд шудааст. ҳар нафаре аз ҳаракатҳои Мирзоев зарар дида метавонад тавассути телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 ё ба мақомоти милитсия маҳаллии зист муроҷиат намояд. барномаро идома медиҳем. Зуҳруддин Ҷураев, сокини 23-солаи ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич, барои сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ гунаҳгор дониста шуда бо ҳукми суд 10 сол аз озодӣ маҳрум гардид. таваҷҷӯҳ кунед ба гузориш аз мурофиаи судӣ. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти дар моддаи 179 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ гардида даъвати оммавӣ барои содир намудани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ё сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ баргузор гардида гуноҳи судшаванда Ҷураев Зуҳруддин Валиевич соли таваллудаш 1997 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич тасдиқ ёфт. тавре дар рафти мурофиаи судӣ таъкид гардид судшаванда аз тарафи мақомоти милитсия барои тарафгирӣ ва тарғиби ғояҳои ташкилоти террористӣ давлати исломии Ироқу Шом моҳи декабри соли 2019 дастгир шудааст ва аз гумроҳзадагонест ки ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ тавассути шабакаи интернетӣ баромади фаъолони ташкилоти террористии давлати исломии Ироқу Шомро оиди даъват ба ҷиҳод тамошо карда ақидаҳои онҳоро дастгирӣ ва дуруст эътироф намудааст. бар замми ин бо мақсади тариқи оммавӣ сафедкунии фаъолияти террористӣ бо истифода аз шабакаҳои интернет даъвати оммавиро барои содир намудани ҷиноятҳои террористӣ ба амал бароварда ба дигар шахсоне ки муқобили чунин ақидаҳо мебошанд бо навиштани шарҳ дурустии ақидаҳои террористиро дар хусуси ҷиҳод тарғиб намуда бо роҳи гузоштани шарҳ дар зери сабтҳои видеоӣ амалу рафтори аъзоёни доишро сафед кардааст. дар мурофиаи судӣ судшаванда Зуҳруддин Ҷураев бо изҳори пушаймонӣ оиди айби ба ӯ эълон кардашуда худашро гунаҳгор дониста эътироф намуд ки оқибати амалашро наандешидааст. дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард судя ҳолатҳои сабуkkунанда ва вазнекунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Ҷураев Зуҳруддин Валиевич бо моддаи 179 иловаи 3 қисми дар кодекси ҷиноятии ҷумҳури Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин қисми модда ҷазо данани маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 10 сол бо адои ҷазо дар калони ислоҳи доруи низомаш сахт ҷазо таъин карда шуд. натиҷаи кирдори ноҷо ва пайравию тарғиби ақидаҳои ғайриқонунӣ бахусус ақидаҳое ки ваҳшонияту даҳшатафканӣ тарғиб мекунад барои ҷавони гумроҳзада ҷазои сангин овард. 10 сол аз озодӣ маҳрум гардидан дар калони низомаш сахт подоши чунин гумроҳист. агар аз болои ҳукми суд судшаванда Зуҳруддин Ҷураев давоми 10 шабона рӯз шикояти кассатсионӣ наорад санади судӣ эълоншуда қувваи қонунӣ пайдо мекунад. дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд боз 2 ҳодисаи нохуши роҳу нақлиётӣ муҷиби марги инсонҳо гашт. садама бо оқибати марг дар километри 245 шоҳрои Душанбе Хуҷандчаноқ ба марги ронандаи сабукрав ва садама дар роҳи нақлиётгарди ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент боиси ба ҳалокат расидани мусофири автомошина гардид.
дар минтақаи суғд охирҳои моҳи феврал боз ду ҳодисаи роҳу нақлиётӣ риштаи умри ду нафар иштирокчии ҳаракати роҳро канд. ронандаи автомошини тамғаи ВАЗ 2106 Эшбоев Лутфулло Фозилович соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи ноҳияи Шаҳристон ҳангоми ҳаракат дар километри 245 шоҳрои Душанбе Хуҷандчаноқ ҳудуди ноҳияи Деваштич нақлиётро идора карда натавониста ба самти муқобили роҳ баромада ба ядаки автомошини боркаши тамғаи Мерседес Бенз бархӯрдааст. «Жигули» пайдо шуд рай худаш резки ихел даромад ки ман бинам ки шофёр дасташ рулба калеш ихел хоб бори менихи тез омдош буде ки ман худам як тараф гирифтам дар пласта берун гирифтам лекин фақат тарсидам ки даруни чӯлба худам авария нашвам будам ки ҳамихел ҳодиса шуд. расиши воситаҳои нақлиёт фоҷиавӣ анҷомида ронандаи сабукрав дар натиҷаи лахту пора шудани автомошина дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётии ки он низ дар натиҷаи ноӯҳдабароии ронанда ба вуқӯъ пайваст дар роҳи дохили деҳаи чорбоғи ҷамоати деҳотӣ косатайроши шаҳри Панҷакент рух дод. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Бобур Қулматови 23 сола сокини ҳамин деҳа ҳангоми ҳаракат дар деҳаи мазкур аз уҳдаи идораи автомошина набаромада ба чуқурии канори роҳ сарозер шудааст. бе иҷозати падарам мошина гирифтам, мошина идора карда натонистам, ҷаб ба ғалте баъд дарахт ба зард рафта очам ҷароҳат гирифтам. дар ҷои ҳодиса бо бардошти ҷароҳатҳои барои ҳаёту саломатӣ хавфнок мусофири сабукрав зани 37 сола ба ҳалокат расид. бозраси давлатии автомобилӣ иттилоъ медиҳад ки ҳар ду садама дар натиҷаи нодида гирифтани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ рух доданд. мавзӯи дигар дар маҷлисгоҳи раёсат семинари омӯзишӣ ҷиҳати сафарбарӣ дар амалиётҳои махсус ва ҳолатҳои фавқулода баргузор гашт. роҳбарияти шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазораткорҳои дохилӣ бо ҷавонони фаъол вохӯрӣ намуда барои ҳамкории самаранок ҷавононро ҳавасманд намуд. дар ин бахши барнома вобаста ба коргузории милитсия дар самти муқовимат бо ҷинояткорӣ ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон маълумот гиред. мутобиқи нақша чорабиниҳои шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бо мақсади такмили маҳорати ҳайати шахсӣ мақомотҳои таъмини амният ҳангоми иштирок дар амалиётҳои махсус ва ҳолатҳои фавқулода семинар машварати омӯзишии таълимӣ баргузор гашт. дар семинари мазкур роҳбарият ва шахсони масъули мақомоти корҳои дохилӣ, прокуратура, раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ, раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, раёсати агентии назорати маводи нашаварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, комендатури ҳарбӣ, комиссарияти ҳарбӣ ва раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти суғд иштирок доштанд. чорабиниро сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд генерал-майори милитсия Навҷувонов Абдулло Шамбиевич ифтитоҳ намуда баргузории онро барои такмили маҳорату малакаи ҳайати шахсӣ муфид хонд. таъкид гардид ки семинар бо мақсади ҳамоҳангии фаъолияти дастаҷамъонаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз рӯи таъиноти уҳдадориҳои хизматӣ нигаронида шуда барои омодагии ҳайати шахсӣ замина мегузорад. таврия маълумот доданд аз рӯи мавзӯъҳои дар семинар матраҳ гардида машқҳои амалӣ таълимӣ низ гузаронида мешавад. дар партави дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади тарбия ва роҳнамоии ҷавонон ба амалҳои шоиста дар маҷлисгоҳи шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд вохӯрии сардори шӯъбаи мазкур майори милитсия Раҳимзода Шӯҳрат бо ҷавонони фаъол аз донишгоҳу донишкадаҳо ва коллеҷу омӯзишгоҳҳои касбии шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. ҷалби ҷавонон ба ҳамкорӣ ҷиҳати иштирок дар пешгирӣ ва мубориза алайҳи ҷинояткорӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни ҳамсолон, бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар самти паҳн нагаштани ақидаҳои характери экстремистӣ террористӣ дошта мавзӯъҳои меҳварии мулоқотро дар бар гирифт. зимни суҳбати озоду ошкоро аз ҷавонон даъват ба амал оварда шуд ки дар ҳифзу нигаҳдории амнияту тартиботи сартосарӣ дар Тоҷикистон бетараф набошанд. нерӯи созанда ва қобилияти зеҳниву эҷодкории худро маҳз барои пешрафти ватани маҳбуб истифода намоянд. ҳамчунин таклифу пешниҳоди ҷавонон оиди фаъолияти дастаҷамъона дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ шунида шуд. дар хотима якчанд нафар ҷавонони фаъол бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадршиносӣ карда шуданд. мутобиқи нақша чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд аз 20 феврал то 20 март марҳилаи якуми амалиёти маданияти шаҳрдорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят оғоз ёфт.
дар дораи ин амалиёти якмоҳа таваҷҷӯҳ ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, маданияти шаҳрнишинӣ, таъмини тартибот, тозагӣ дар кӯчаю бозорҳо, пешгирии ҷинояткорӣ, ифротгароиву бегонапарастӣ, муноқишаҳои оиладорӣ ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти рӯзмарра нигаронда шудааст, то ин ки мардум дар фазои амну субот ва шароити арзанда зиндагӣ намуда иди аҷдодӣ Наврӯзи хуҷастапайро бо рӯҳияи болида таҷлил намоянд. дар ин самт бетараф набошед ва бо милитсия ҳамкорӣ намоед. ҷамъомади тантанавии таҷассумгари эҳтирому ғамхорӣ, меҳру вафодорӣ нисбати зан модар бо сухани табрикотии сардори мақомоти корҳои дохилии вилоят генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов оғоз ёфт. мавсуф ҳалимиву меҳрубонӣ, нафосату покизагӣ ва даҳҳо сифатҳои хоси зан модар бахусус милитсионер-занҳоро васф намуда, занро тароғатбахши зиндагӣ, сарчашмаи ҳаёт ва фариштаи замин унвон кард ва тамоми кормандзанони мақомоти милитсия дар шахсияти онҳо ҳамаи занону духтарони сарзамини Тоҷикистонро бо идашон табрик гуфт. дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ паҳлӯ ба паҳлӯи мардони истода хизмат намудан ба нафъи ватан аз ҷасорати занони хушиқболи тоҷик шаҳодат медиҳад. таъкид гардид ки сиёсати имрӯзаи давлату миллат бахусус асосгузори сулҳу ваҳдат пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави Тоҷикистон ва берун аз он ба мавқеи зан арҷ гузоштанро талқин менамояд. зеро зан модар тарбиятгари насли инсоният буда сарсабзӣ ва ободии рӯзгори аҳли башар ба занон алоқамандӣ дорад. рӯзгордорӣ ва кору пайкори занон дар ҳама ҷода нишонаи матонату қавииродагии онҳост, ки таъмингари фардои дурахшон аст. ба муносибати рӯзи модар бо фармоиши вазири корҳои дохилӣ ва сардори раёсат 30 нафар кормандзанони мақомот бо назардошти кордониву масъулиятшиносӣ дар самти иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва сифатҳои шахсӣ бо медалу нишонҳои соҳавӣ, рутбаҳои навбатӣ, ифтихорнома ва сипоснома сарфароз карда шуданд. илова бар ин дар рафти чорабинии идона 3 нафар ғолиби мусобиқаи варзишӣ дар намуди тенниси рӯи миз, ки ба муносибати рӯзи модар ташкил шуда буд, ҳавасманд гардиданд. ҳамзамон бо дастури сардори раёсат Абдулло Навҷувонов ба хотири фароғату истироҳати бонувони мақомот рӯзи 7 март баргузории чорабинии фарҳангӣ ба нақша гирифта шудааст. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. зиндагии худро бо рафтори қонунӣ тароват бахшед, вагарна ҳар амали ғайриқонунӣ шикасте дорад дарноку нороҳаткунанда. то дидори навбати хайр.